байни номусу имон, нафрат байни ду мусалмон, ҳасад мебарем ба дигарон, зиндагӣ ба пушпори гарон, лабрез косаи сабри ғариб, ки ҳеҷ ба мақсад намераса қариб. Марди ҷавон ба чашмои тар, да фикри ҳаёти хона ва модар духтар, да фикри бахти гумшида, яке кӯчаги шидака гумшидак дард, яке айхона карданаш берани дар, гапи хуби хуб да уланати падар. Ира бояд дарк кунӣ, бояд аёзи сар кунӣ, гариб аз кардани боши ҷомеара бояд ай худат сар кунӣ. Неста хонаи ятимо, айбадии амала ниятимо, хонаи бепарасторона мамихел, да игнагор ҳар як таймо. Вақт таъқиб гардонда мешид, кошки ва шагар мекарди, да чизе ки дошти гар ноақӣ карди, нисбати касе мебардори ҳар чизера кошти, да худат саволте, кай охирон бор қати падарат када бади суҳбат, боварӣ дорам да ёдат надори ғайри парсидани пил ё поста хизмат. Бояд бошам намуна да байни ома, ай ин дунё мерава ҳар чизе ки ома.